лицеи касбии махсуси Майбон тӯли 2 сол мешавад ки таҳсил мекунам ва лицей бо тамоми шароитҳои муосир ва хӯрок бо ҳамааш ҳамин ҳаст ва ман дар ин ҷо бепул ройгон ҳамин таҳсил мекунам ва ман дар ин ҷо бо касби радиомеханик оид ба таъмир ва хизматрасонии радио телевизион таҳсил мекунам ва ҳамаи нозикиҳои касби радиомеханикро омӯхта истодаам. мо дар лицеи касбии махсуси Майбон ғайр аз дарсҳои синфи 10 ва 11 мо дарсҳое меомӯзем ки дар бораи телевизион мебошад ки мо ғайр аз ин рӯзҳои чорчанбе дар устохонаамон ки ҳамин бо ҳамроҳии роҳбари синфамон дар он ҷо озодона худамон ҳамин таъмир менамоем ва ҷойҳое ки мешавад ки ҳамин ба мо душворӣ меорад ва онро аз роҳбари синфамон пурсида ва кӯмак гирифта онро таъмир менамоем. баъд аз хатми лицей мехоҳам ҳамин рафта дар ноҳияи худамон яъне дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ устохонаи шахсӣ кушода дар он ҷо ҳамин таъмири телевизион таъмир намоям ва мехоҳам бо халқи худ хизмат намоям.